Никем занимались вербовкой и распространяли среди жителей региона экстремистские идеи, устраивая тайные собрания. дар вилояти Калуга чанд нафар бо иттиҳоми аъзогӣ дар ҳизби таҳрир боздошт шуданд. дар ин хусус рӯзи 27 январ маркази робитаии ФСБ бо ҷомеа иттилоъ дод. амалиётро нерӯҳои муштараки ФСБ ва Росгвардия анҷом доданд. бино ба гузоришҳои расонаҳо, ФСБ чанд нафарро боздошт карда, як қатор корҳои ҷустуҷӯӣ анҷом додааст, ки дар ҷараёни он маводҳои таблиғотӣ, иртиботот ва васоити электронӣ дар Русия мамнӯъро пайдо карданд. тибқи иттилои вазорат, боздоштшудагон бо истифода аз чораҳои махфӣ дар ҷараёни мулоқотҳо ақидаи террористиро дар байни сокинони минтақа паҳн карда, мусулмонони маҳаллиро ба сафҳои худ ҷалб мекарданд. наворҳои боздоштро васоити ахбори омма аз ҷумла шабакаи телевизионии Russia Today, ки ба манфиатҳои сиёсати хориҷии Русия нигаронида шудааст, васеъ инъикос карданд. тибқи иттилои фаъолони ҳуқуқи башари Русия, ҳама ё баъзе боздоштшудаҳо шаҳрвандони Тоҷикистон мебошанд. Уважаемый господин президент Эмомали Шарипович Рахмон, вы, как и другие коллеги, обратили внимание на ряд очень важных вопросов. Радикализация среди молодежи, связанная с... ҷолиби диққат аст, ки ин боздоштҳо дар пасманзари шӯрои ҳамоҳангсозони миллии кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шонхой, ки аз 26 то 29 январ таҳти раёсати президент Раҳмон дар Душанбе баргузор шуд, сурат гирифтанд. ҳамзамон манбаъҳои хабарҳо дар Хуҷанд низ дар бораи як қатор боздоштҳо, ки тақрибан ҳамон рӯзҳо дар шимоли Тоҷикистон рух дода буданд, хабар медиҳанд. тибқи иттилои мавҷуда, афроде ки аз муҳоҷирати меҳнатӣ аз Русия баргаштанд, бо иттиҳоми даст доштан дар ҳизби таҳрир боздошт шудаанд. В юбилейном году председателем в ШОС будет, как мы уже неоднократно отмечали сегодня. коршиносон мутобиқати возеҳи ин амалиёт ва саривақтии онҳоро ба чорабиниҳои муназзам дар доираи созмони ҳамкориҳои Шонхой қайд мекунанд, ки ин яке аз воситаҳои Русия барои таҳмил кардани сиёсати мустамликавии худ дар кишварҳои Осиёи марказӣ мебошад, ки аз ҷумла пешгирии эҳёи исломро дар минтақа дар бар мегирад. аммо боздошту куштори пайвастаи муҳоҷирони меҳнатии бегуноҳ аз Осиёи марказӣ ба хотири манфиатҳои сиёсии дохилӣ ва хориҷӣ аз ҷониби мақомоти амнияти Русия аллакай ба он оварда расонид, ки агар шумо ба шарҳҳои истифодабарандагони Русия дар зери видеонаворҳои дар шабакаи YouTube ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ диққат кунед, шоҳиди он мегардед, ки аҳолии Русия ба ин гуна хабарҳо аллакай эътимод намекунанд.